Салом алейкум, подписчикони гиромӣ, ишқибозои Павлония. Касе ки интереси ҳамаи Павлония дорад, қаламчои Павлония дар фурӯш дорем. Ай 4 сантиметр то 7 сантиметр қаламчо ҳастад, мақсад стандартне бурида мешавад. Ва сортои M1, FT, Shanton, Z07 4 намуд Павлония барои фурӯш тайёр аст. Мақсад уже сезон сар шуд. Любой точкаи Тоҷикистон рӯй карда метавонем. Мақсад главный нақша бо воситаи алоқа занг бизанем, яъне ки воситаи телефон Viber, WhatsApp алоқа бироем, бо гавзанон мекунем. Мақсад бо касе ки яъне ки одамо ҳастанд ки барои ҳамин қаламча беягомус дар кора. Мақсад беягомусам дорем, яъне ки любой точкаи Тоҷикистон он ҳамин беягомус тозаи ки натуральный органический удобрение мега. Ҳаминам ченем қаламча, допустим 1000 дона қаламча мегира, бо ҳамунда чанд кило ки дар кор боша беягомус рӯй мекунем. Мақсад занг бизанем, Viber да WhatsApp да алоқа бироен, асосан бо воситаи WhatsApp алоқа бироен ки бисёр вақт занят мешавем. Мақсад WhatsApp да бироен, шумо да осонтар мешавад. Мақсад любой точкаи Тоҷикистон рӯй карда метавонем. Ани қаламчои худтон дидестем ки қаламчои созаи диаметршонам ҳама тарафа созаи. Мақсад алоқа бироен, любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. WhatsApp да менависем чанд дона дар кора. Мақсад суратош рӯй мекунем. Бо главниш як чизи главни, ҳамаи чизе ки ҳами қаламча да агар техникаш дар кора, мақсад чихел мешинонад, чихел неш мекунад, ҳамаша бо воситаи видеоролик ёд метавонем. Мақсад видео дорем ки мақсад оли ина YouTube намондем. Мақсад касе ки ҳами харидорем қаламчаи ҳамуда WhatsApp-шда видео мепартем ки ҳами чихели намина месабзона, чихели беягомуста мешинона ва то ахири сентябра то ҳами зимистона ёдаш метавонем. Мақсад ҳамаи чизе ки сири синоат агротехникаш ҳамаша 100% ҳами ёд мегирад бо воситаи видео урок. Саломат бошен, сарбаланд бошен. ҳатман касе ки оли Павлония, касе ки нашинондай, обязательно бишнонем ки оли чӣ мега пешравии зиёде ки чӣ мегам ҳоли ояндаш бузург айдаи дарахта. Мақсад оле бисёр одамо оле ин чиза намедонанд. Мақсад касе ки намедонад ёдаш метавонем, бо дастгирӣ мекунем. марҳамат, занг бизанед, WhatsApp да алоқа бироен. худоҳат ҳамаш соз мешавад.